Mario tıp beynumusi. Aile hamash kuchagardan tbgi khonashin ki صاحب دتا خوندای سالاری سال 2013 میتونن شوین و صاحب دتا دیگه پریورا میتونن شوین. برای خریداری نمودن بلیت بر رقم‌های روی اکران بوده میتونن مراجعه کنین. با پریزها هست با مثل 10 تا تلویزور، 10 تا ردمی نوت 9 و 10 تا دیگه تلفن سامسونگ گالاکسی A20. 10 کنورت 10000 روبل است، باز 10 کنورت 2000 روبل است. کسانی که تلویزور یا اینکه تلفن میبرند خواهند سومشون میتونن بگیرن. برای خریداری نمودن بلیت ها بر رقم‌های روی اکران بوده در واتساپشون میتونین مراجعه کنین. سلکه کانالشون هم میمونه، میتونین بدرین подписаться کنین و ویدیوی розыгрыша پورش تماشا کنین. نرخ بلیت همگی 1000 روبل است. بلیت в общем 2500 دونه کمش موندگی успеть کنین بدرین خریداری کنین. برای معلومات بیشتر رقم‌های واتساپشون و رقم‌های کارتشون هست. شما در همین کارت میگذارونید. салом алайкум тамошобинони муҳтарам. барномаи навбатии оқибатай ва имрӯз мо камтар дар бораи Марио ё ин ки маъруф нақл мекунем. Чақалов Маъруф соли 1998 таваллуд шудааст. Рэпа соли 2014 сар кардагияст. Дуюм трекаш фит қати Навик MC буд. соли 2017 дар батлери сол номнавис карда буд. Вай сабаби сину солиш дар вақт майда будан Марио паспорти акаша рӯй карда баъдаи Россия омаданаш батл бромад. Якум батлаш қати Симпо буд. Дар батл зидди Симпо ба цензура Симпора бурид. бачо обод боше ягон гапи сар зада бошум бахшиш рамазонтон ҳама каса муборак. баъд дар полуфинал қати Стёпа ғалтид. Неки гуфт ман қатъи батл намекунам, батлаш дард накунед. Стёпа номи ваҳдата бардоштагиай ва мара забонум намегарда ки ира ягон чӣ бугум. салом алайкум бародаро. Ягон чӣ фикр накунед ки то што Стёпа мара гуфта ё ки ман Стёпара гуфтам, и ака номи ваҳдата хезондагиай баре ман чихе мебурам зидди даст дроз мекунам ё ки зубон чо мебурам. И даст мешкана агар зини ту мисол таршава. барои ҳамин ман гуфтаниям ки ака 1000 сума айтай қати Стёпа мара батлш дард накунед карочи Стёпа 1000 сума айтай. Саломат бошед. баъд аю тарафи сетка райдер қати 0 грамм батл карданд ва 0 грамм бой дода қати Марио барои ҷои сеюм батл карданд. Ба решенияи судяҳо яъне Элен, профессор ва ҷавлон Марио бой дод. Неки норозӣ будаи мағлубияташ. И ягона мағлубияти Марио да батл буд. Сар мекем хай Маъруф Марио. Общий балло 67 балл. Як харсан. Барои Марио. 0 грамм. Общий балло 68 балл. 0 грамм. Бари. Биё диҷа дидадам. Марио ягон сухан баҳри мухлисо баҳри чӣ бурум? Сеюм ҷора гирифт. О 0 грамм сеюм ҷо гирифт. Оли унҷа хеле ҳар чизит метани сӯсе яки наметана. Короче иш сеюм ҷо гирифт бача, иш чорум ҷо гирифт. Ягон сухан дошта боши Марио марҳамат. нараҷо. орзу буд. Хай, ҳам хешид. Чикор кунем? ҳами хабар пӯшидем бахшиш ай одамоида ки ман ваъдашон додам ки ман мегирам ҳам себа гуфта. Ман ман бахшиш мепарсам ай одамоида ки ман ваъдашон додам ки ман сеима мегирам. Негем ҳамиҷа ман хатои ман фаҳмидам ки ман калон гап задам ё пешакӣ гап задам да. Мисол дар зимат атаво ай худам уверен будам ки ман дар ҳар як трекам гуфтам
پنجم غلبه مایمه برم سالی سوسی ما دیگه مایخدم پر بود خیلی دوباره دمیقه مقبول شد از او رحمت برای دوباره حق دای باطلش ماریو کوره کدگیایی که همه ایجوش بخزه خود من میتونم نمیاز اکای محمد سفر اکای جوان اکای یادنم افغان نباشم میخیزم بما баъди батл марио як трек хонд ки киштен таланта ном дорад намедонам ки талант ма киштен ё каден зинда ҳақиқата таги ё каден рӯи ринг дар уҷа марио норозигиша оиди батл ва доваро баён кардагияд баъд марио якчанд муддат хомӯш буд ва баъди чанқа хомӯшӣ як шумихаи зур кард дар рейкл вызов дод салом алейкум мухлисои репи тоҷик салом алейкум умуман касое ки ҳам видеоро тамошо мекунанд ана оиди батл интизор буданд чанд касои наван бо мебурам батл мара чанд саперникора пешниҳод карданд хай номошонро намегирем на якташа диден шумо рали фати карлион борам ҳамаи батл таймда буданд бо беғар зайбаё мисол дига касора пешниҳод карданд ма дастоини саперник одаме ки мисол зурай натури зурай хидмда дидам рейкл визов тида бародар вақт соатча хай рептиҷи муайян мекунам визов рейклда ҳурмат ҳаматонда бошед қати рейкл батл кадан неки элона бисёртар расид тра месузаи рӯз капат да қапм ғалтиди ёрдам наметайни якат вазеба гаруси элам бидае бурдак шахир ай пушти батл қати 0 граммаш дар и батлаш марио ғолиб омад баъди ин сиван марио да вызов дод ва ҳардуш батл каданд дар и батлам марио ғолиб омад баъд чанқа пас бахиг марио да вызов метаб неки марио мега ки ма қатита батл кунам ҳичи просмотр намегира аюда қати 0 грамм реванш мекунам зур батл тенҷи неки ма барои агар қати батл кунам ягон чи мара фоида нест ва чанқа пас майдони батл реванши 0 грамм қати мариора ташкил кард и батлда текстои 0 грамма касе да марио дода буд баъд да и батлшам марио ғолиб омад дар охири батл навик мс мехеза ва марио да вызов мета иҷош да ягон видео нест иҷаша буридагиян навик мега касе бачаҳои группаи мора ҳарчи мега мара қаҳр мекунад ай ҳамин сабаб вызовот метам дар ӯ вақт 0 грамм дар рест буд баъд чӣ гапе мешава ки навик видеода мега ма камтар саростима шидам вай пиайҷи беномус гуфтани чӣ буд бамша ба чӣ ко кардам может ҷайби машид буд
Спайк даша салавот ака. Мисол ма одамира ки мехом ки текстом ранги авайша. Хотя ма бигем гайри мухлис шон, мухлис рейкл мисол репошуна гуш мекинам короче. Но мехостам ки именно ами текстом ранги текстой худа чава. Мутасифона ҳаму одаме ки ма додар мегуфт дар як батле ки ма фақат гуфтагим ки те рӯз ма наметонӣ брида ба чизои навинка маълум мешавад ки бисёри текстои навика ма ба чӣ хотири гапа гуфтум ба о хотире ки ма фаҳмидам ма медонистам ки текстоша чандша навистагиам вайра ҳоз қайд кардам метавонам ки ки навистагия куҷоша навистагия метавонам гуфта лекин дар кор неста ҳамин чизу просто шумо ба фикрам худтон хит кардем куҷошай ана та ҳамун қадар гапе ки ма гуфтагим ки текстои навикай шумо да батл авроваде қадима ҷанҷол кардем ва баъдай батл ма ҷанҷоли батл да хафа наштам барои ки мумкин гуфтам ай ҳами ҳодиса вай шида бошад хай ранҷида бошад ва да 2 рӯз гузашта да як барнома гуфти Марио ту беномусӣ чӣ шид вообще ма чӣ гапи ма сахт расида ки мисол чӣ буд ки темболи у қадар ма акар мегуфтам қадар ма додар мегуфти ки мо группа будем ма будем рали будем 0 грамм будам шаврӯз не только у шаврӯз ҳози ҳам нафаре ки қатима да бармана мисол кор мекунам қатима кадоме ки набоша ягон гапи сахт ва ёро мегам мадам дардш мераса манам ба хидмат чувствовать мекунам намедонам чӣ ба ман мехелам нафаре бари мара як кас мақсад ҳампа гапои сахттар бига мақсад ҳаму хел чувствовать мекунам ки ма да расидастам ин гапо ва и батл ҳамун хел нашид ай темаи батло хела вақт гузашт не ки дая барнома нолика мепурсанд ки қати Марио батл мекунӣ уҳо мега мақсад ки розӣ ҳам чиз да фақат ҳар тараф розигӣ боша конечно ва и гапаш Марио да сахт мерасаву Марио ответаш мета як видео мекунав ва да видеош як порчаи батла мемонаву мегад тида ҳамақа басай и батл намешава анамҷа ма сеюм батл қадид кардам инам видеоро тамошо кун инами барои тра сеюм батлай Радик нави да ёд гирем и коршава боя рӯзеш мераса ки ай ресторан меброя беғарз аиқа батлош Марио бо хела трекҳои машҳур дора ки да бачаакҳои ошиқ хела маъқулай ай ҳама трекҳои машҳури Марио наков хонашин ҳама қисмош наков хонашин наков ки бикуниш зани бо аму темай неки давоми гапоми қисара 10 қисм хонум неки намеша тамо тари хонашинам таи гап дае кӯчагарчам майли ҳамаш кӯчагардам ту биги хонашин ки агар нағзи бина ай гапат намеброяд ором бош Марио ҳама қисмош ва орзуҳои хазон басте чашм сиёҳум гуфтай хамо ташидам маст болои сухт она меарзата ором бош Марио айни ҳол Марио фаъолиятша давом додестай ва трекову клипоша бировардестай мо боша ба ӯ танҳо муваффақият ва пешравӣ хоҳонем и буд барномаи оқибат ва каме маълумоте ки мо дар бораи Марио ёфтем агар ки хоҳем соҳиби 20 сомон шавем ба рақамҳои дар зери видео буда муроҷиат кунед хай то барномаҳои оянда